салом ба дӯстони азиз, сархати хабарҳост. манзуратон аз студияи марказии радиои озодӣ. дар чанд дақиқаи баъдӣ дар бораи танқиди нокомиҳои созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ аз тарафи Арманистон ки сари президенти Русия Владимир Путинро хам кард, афзоиши нархи тухм дар Тоҷикистон, оғози мурофиаи додгоҳии Парвиз Саидраҳмонов ё Абу Довуд, додани ҷасади муҳоҷири тоҷики муттаҳам бо куштор дар Белгород ба наздиконаш суҳбат хоҳем кард. мавзӯъҳои дигар ҳам дорем. сарвазири Арманистон Никол Пашинян бо ишора ба муноқишаи низомии ин ҷумҳурӣ бо Озарбойҷон нокомии созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ зери нуфузи Русияро танқид кард. дирӯз дар паёми ифтитоҳии нишасти сарони 6 кишвари узви СПАД дар Ереван, Пашинян аҳамияти ин созмонро зери суол гузошт. ба навиштаи хабарнигори Reuters, президенти Русия Владимир Путин бо сари хам ба суханони Пашинян гӯш дод. Русия ки бо таҷовуз ба хоки Украина саргардон аст, бо хатари аз даст додани нуфузаш дар кишварҳои собиқ шӯравӣ рӯбарӯ шудааст. моҳи сентябр дар бархурдҳои мусаллаҳона миёни сарбозони Арманистону Озарбойҷон аз ҳарду тараф беш аз 200 кас кушта шуд. ба гуфтаи Пашинян, Ереван аз созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ кӯмак хост, вале ин созмон танҳо ваъда дод ки ба минтақаи даргириҳо нозиронашро мефиристад. дар нишасти дирӯза президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ҳам ҳузур дошт. ӯ ба Арманистон барои давраи яксолаи раёсати ин кишвар ибрози сипос кард. президенти Украина Владимир Зеленский аз шӯрои амнияти созмони милал даъват кард ки зидди Русия иқдом намуда Москваро ба қатъи ҳамлаҳо болои инфрасохтори Украина водор созад. дар натиҷаи оташборони 23 ноябр 6 украинӣ ба ҳалокат расида, шаҳрҳои ин кишвар аз барқу гармӣ маҳрум шудаанд. Зеленский гуфт, танҳо дар рӯзи чоршанбе 70 мушаки Русия ба ҳадафҳо дар Украина зарба задаанд. Зеленский ки тавассути интернет суханронӣ мекард, ба иштирокчиёни ҷаласаи шӯрои амният таъкид кард ки шифохонаҳо, мактабҳо, нақлиёт ва манотиқи аҳолинишини ҳадафи мушакҳои Русия қарор гирифтаанду украиниҳо мунтазири вокуниши ҷомеаи ҷаҳонӣ ба ин амал ҳастанд. Зеленский пешниҳод кард ки Русия аз ҳаққи овоздиҳӣ дар ин шӯро маҳрум гардад. бунёди Сорос баъди 25 соли фаъолият корашро дар Тоҷикистон қатъ мекунад. ин муассисаи байналмилалӣ дар тӯли фаъолияташ дар ин кишвар барои рушди ҷомеаи шаҳрвандӣ ва расонаҳо кӯмаки зиёде кардааст. сабаби тарки Тоҷикистон кардани бунёди Соросро дар гузорише дар барномаи ахбор пешниҳоди шумо мекунем. хабари дигар, нархи тухм дар бозорҳои Тоҷикистон дар муқоиса бо як ҳафтаи пеш 11% ва дар қиёс ба соли гузашта 38% боло рафтааст. бино ба арзёбии як муассисаи Созмони милал ки нархҳоро пайгирӣ мекунад, ҳоло нархи як баста тухми нисбатан арзоне ки аз 30 дона иборат аст ва дар фурӯшгоҳҳои кишвар то 35 сомонӣ нарх дошт, ба 50 сомонӣ расидааст. нархи бархе аз навъҳои дигари тухми мурғ аз 50 сомонӣ ҳам болотар аст. шикоятҳо аз болоравии тухм дар Тоҷикистон аз охирҳои моҳи октябр зиёд шуд. дар гузориши тозаи барномаи ҷаҳонии озуқаворӣ ки мунтазам қиматҳо дар бозорҳои шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистонро мушоҳида мекунад, омадааст ки дар бархе аз фурӯшгоҳҳо гӯшти мурғ ҳам андаке гарон шудааст. рӯзи 23 ноябр толибон дар ҳузури садҳо нафар 3 зан ва 9 мардро дар варзишгоҳи вилояти Лугари Афғонистон шаллоқ заданд. ин амал чун рамзи барқароршавии ҷазоҳои шадиди солҳои 90-уми қарни гузашта арзёбӣ мешавад. дар давраи аввали ҳукмронии толибон аз соли 1996 то 2001 дар манотиқи зери раҳбарии ин гурӯҳ шаллоқзанӣ, сангсор ва эъдом дар мазҳари ом маъмул буд. идораи волии Лугар ба тамошои шаллоқзании ин афрод уламои шинохта, муҷоҳидин, пирони қабилаҳо ва мардуми маҳаллиро ба варзишгоҳи Пул алами ин устон даъват карда буд. дар Тоҷикистон муҳокимаи додгоҳии Парвиз Саидраҳмонов ки дар сафи Доиш ҳамчун Абу Довуд шинохта мешуд, оғоз шудааст. манобеи радиои Озодӣ дар вазорати корҳои дохила гуфтанд ки ӯро моҳе пеш Туркия ба Тоҷикистон супурда буд. 22 июли имсол Рамазон Раҳимзода, вазири корҳои дохилӣ, зимни сафараш ба Туркия бо ҳамтои туркаш мавзӯи истирдоди ӯро матраҳ карда буд. ҳамсару фарзандони ӯ ҳам ба Тоҷикистон истирдод шудаанд.
ابو داود را مقامات تاجیک خطرناکترین تبلیغگر داعش می‌دانستند. پس از شکست این گروه تندرو در سوریه و عراق او یک مدت ناپدید شد. بعداً از حضور او در قلمرو زیر نظارت ترکیه در سوریه تلویزیونی TRT ترکیه ماه نوامبر سال 2019 خبر داد. مقامات روسیه جسد شهروند تاجیکستان احسان امینزاده را که به حمله به تمرینگاه بلگراد گمانبر است به پیوندانش دادند. وی روز 15 اکتبر امسال کشته شد. رسانه‌های روسیه نوشتند امینزاده در قطار نیروهای ایلوگی برای جنگیدن در اوکراین آماده می‌شد. نزدیکانش باور دارند او مجبوری به تمرینگاه برده شده است. پیوندان احسان امینزاده در روسیه 23 نوامبر به آزادی گفتند که جسد را 2 روز پیش گرفتند و به تاجیکستان می‌فرستند. احسان امینزاده روز 10 اکتبر در نزد متروی لوبلینای مسکو گم شد و خبری مرگش 16 اکتبر رسید. به نوشته مطبوعات روسیه احسان امینزاده با یک همراهش گویا ضمن تحقیر احساسات دینی در تمرینگاه بلگراد به همیراقان حمله کرده 11 نفر را کشتند و 15 کسی دیگر را زخمی کردند. اطلاعی که پیوندانش به آن شبهه دارند ولی عین زمان برای تحقیق مستقلانه آن دست کوتاهند. و حالا قرب اسعار در بانک ملی تاجیکستان امروز 24 نوامبر قرب 1000 روبل روسی 163 سومانی تعیین شده است. دلار آمریکایی هم به تغییر است. یک دلار 10 سومانی و 21 درم و یک یورو به 10 سومانی و 53 درم برابر است. قرب پول خارجی در بانک‌های تجارتی میتواند فرق کند. سرخط چند خبر بود در رادیوی آزادی. تشکر برای همراهی بیننده عزیز. 4 ساعت بعد شما را در برنامه اخباری آزادی انتظاریم.